Доктор ба кӯдак нигоҳ мекунад, вақте ки ӯ бо хати муборизат ва нағмаи пӯшида омода аст, то ҳисси тарсидаро кам кунад. «Чаро мехоҳӣ, ки ту калон шавӣ?» — мепурсад доктор бо табассуми меҳрбон. «Ман мехоҳам, ки пир шавам», — кӯдак бо ёре, ки дар кунҷи забон дорад, посух медиҳад. Доктор хандон ба кӯдак менигарад, шодиву хурсандӣ ҳис мекунад ва фаромӯш мекунад, ки инъексияро кунем. «Баъзан хандидан беҳтарин дору аст», — доктор мегӯяд, дар ҳоле ки кӯдак шабеҳи хати голубиро бо тугмаи шодиву тарсидан ашк зад. Кӯдак ҳоло кам хандиданро бартарӣ медиҳад, то инъексия нагирад, ва оҳиста ба доктор менигарад. «Дигар нагузоштан ба хати умед ба манфӣ рафта намешавӣ», — доктор шодона мегӯяд ҳангоми тайёр кардани инъексия. «Ман меҳнат мекунам, ки пир шавам ва ин инъексия накунам». Кӯдак хандиданро идома медиҳад, зоҳиран хушбахт аст. Ин хандон дар замин дар байни табассуми кӯдаку доктор ҳарду дар ин лаҳза хурсанд буданд. Инҷо ҳеҷ чизи нороҳаткунанда нест, доктор боварӣ медиҳад ҳангоми размидаш бо кӯдаки хурсанд.